Салом алейкум, бародарону хоҳарони азиз. Аз шумо хоҳишмандам, ки ягона писарамро барои амалиёт шуданаш дастгирӣ кунед, чунки ягона писарам аст. Дар мобайни 10 сол, агар шумо бовар кунед, ман сета фарзандамро аз даст додагиам, ки ду нафараш 24 сола буданду, духтараки хурдиам 12 сола. Омадам инҷа, Душанбе, да квартирао да истода писарамро табобат кардам. Ҳамаи таъсири карантино, таъсири гриппо бачаи ма таъсир карда. Мо ба ҳамин рӯз бо расидем. Ана ин дафъа ки маблағи зиёд талаб мекунам, маблаға чун аз шумо хоҳиш мекунам, ака, кӯмаки худро дариғ надоред барои писари ягонаи ман.